Салом алейкум, дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯз ман як брюка переделка мекунам. Та охири навор ба ман бошед. Фаромӯш накунед лайк ва подписатсияро. Ана инҷо мо брюка уже як тарафша буридаки ҳастм 1 сантиметр. Ин брюка кушод будааст барои бачаҳои 8-9 сола. Ман як тарафашро буридагӣ ҳастам. Аз ин тарафаш 1 сантиметри дига мебурам. Бинед, аз ин тарафам дарз дорад. аз ҳамин дарзи ипаракиаш мо 1 сантиметри дига қайчӣ мекунем. аввал ҳама ҷояшро туғрӣ мекунем ки штоби таги дарз начиртад. мо аллакай он тарафашро бурида шудем. Анакун аз инҷо 5 сантиметри туғрӣ мекунем, қайчикатӣ мебурем. инҷа ҳам аз бари брюк буридан дар кор, там кардан дар кор, ҳам брюк вай будааст, нови гирифтагиан, қалта кардан дар кор аст. Анакун мо 5 сантиметри гирифтем, 1,5-2 сантиметри дига таҳ мекунем, мешавад ҳамаш туғрӣ. ман ин тарафашро аллакай мошина задам и авиралок задам. бинед ҳама ҷояш тухтагӣ маҳкам. баъд аз ҳама охир лави почаи брюкро таҳ мекунем. накнун ин тарафашро бошад. бинед ҳамашро туғрӣ мекунем. ҳамашро туғрӣ карда кисаҳояшро ҳам туғрӣ мекунем. баъд аз бари боло мошина мезанем. баъд як равати дигар авиралок мезанем, штоби маҳкам мустаҳкам шавад. ин тавр баъд аз ҳама охир ин сари почаи дигариашро таҳ мекунем.
алакай ҳарди пачоро дохтем. کاری ما به انجام رسید. بروکی ما تیار شد. خداوند نگهبان همه شما باشد تا ویدیوی آینده.